Audio Jungle. Audio Jungle. шахсе ки маро ошиқи футбол кард. шахсе ки дар давоми фаъолияти варзишиш фақат механдид. айни зиқиш, айни хирсандиш, ҳатто айни ғазабӣ буданашдам механдид. бисёриҳо иёдама чеҳраи футбол мегуфтанд. вақте туп да пош мерасид, чӣ хеле ки вақт манъ мешид. рақибош карахт мешиданд, ҳатто ҳамроҳош бозиёшона ҳаётшон мебароварданд, чӣ кор кардани и бозингара пай мебурданд. инак қаҳрамони имрӯзаи барномаи ситораи футбол Роналдо де Асис Морейра, яъне ки волшебник, яъне ки афсунгар Роналдиньо рафте. Роналдиньо 21 марти соли 1980 дар шаҳри Порту Алегрии Бразилия ба дунё омад. модараш Донна савдогар буд. оташ Жуан қаравули майдони дастаи Гремио буд ва ногуфта намонад ки дар вақташ Жуан дар ҳамин даста бозӣ мекард, як Роналдиньодан бозиро ёд медод. дар синни 7 солагиш ӯ ба коллеҷ дохил шид, аммо ай пишти бисёр футбола назд диданаш хиши хонданаш намедод. баъдан ӯро ба мактаби умумии футбол Ланҷендонг дохил карданд ки дар уҷа рони хурдтарин талаба буд. як сол пасаш падараш Жуан вафот карда, хонагиёшон дигар ҷо кӯчиданд, барое ки акаи Роналдиньо Роберто ҳамроҳи Гремио шартномае баст ки ба ӯво хона ҳадия карданд. акаш барои Роналдиньо нақши падарашам бозӣ мекард. Роналдиньо хичам то ҳозира доим мегӯяд ки ибрати асосира ай бародараш гирифтагиай. ай беғарзи футболи умумӣ Роналдиньо мини футболам бисёр бозӣ мекард. ай хурдиш ба финтош ҳамаро дар ҳайрат меовард. соли 1995 ӯ ба дастаи ҷавонони Гремио дохил шид ва 2 сол пасаш ҳамчун бозингари асосӣ бо ӯ шартнома бастанд. дар ҷоми ҷаҳони ҷавонони то синни 16 сола ки дар Миср мегузашт, Роналдиньо 2 гол заду диққати ҳамаро зиёдтар ба худаш ҷалб кард. солҳои 1998 ӯ ҳамчун бозингари дастаи асосии Гремио дар ҷоми Либертадоресу Лигаи Бразилия мебозид ва ҳамун вақто Арсенал бозиёша пай мебурд. дар дастаи Гремио 52 бозӣ да 21 гол зада, соли 2000 ба ҷои ай ҳама ҳамроҳи ПСЖ шартнома баст ки ба мухлисои Бразилия и кораш писанд наёмаду ӯро шум диданд. соли 2000 Роналдиньо бозингари ПСЖ шиду якум мавсимашда рақами 21 интихоб кард. аввалан ӯ бисёртар дар рӯйхати бозингарои ивазкунанда буд, аммо соли дигаш ӯ рақами 10 гирифту афсунгариша сар кард. ҳамаи рӯзноманигоро дар бораи бозингари ҷавон бо мӯйҳои дароз ки туба сеҳрнок мекуна гап мезаданд. соли 2002 барои Роналдиньо соли ситорашавиш буд, барое ки ӯро ба дастаи мунтахаби Бразилия барои иштирок дар ҷоми ҷаҳон фарёд карданд. дар даври якчорфинал Бразилия бар зидди Англия бозӣ мекард. ана ҳамин бозида ситораи Роналдиньо даргирифт. Ривалдо ай тарафи Роналдиньо паси олиҷаноб гирифта ҳисоба 1-0 мекунад, вақте ки Англия ба ёрии голи Майкл Овен ҳисоба баробар мекуна. Роналдиньо ай 35 метр голе мезана ки то ҳол ай ёди ягон мухлиси футбол нарафтай. дарвозабони Англия ҳамчунон легендаи футболи ҷаҳон Сименс буд ва голе ки ба ӯ Роналдиньо зад то дараҷаи олиҷаноб буд ки бисёриҳо ӯ гола то ҳозира нохост шид мегӯянд. голи Роналдиньо Бразилияро ба нимфинали ҷоми ҷаҳон баровард. дар ҷоми ҷаҳони соли 2002 Роналдиньо ҳамроҳи дастаи мунтахаби Бразилия чемпиони ҷаҳон шиданд. соли 2003 Барселона мехост Бекхема бихара, аммо ӯ ба Реал Мадрид рафту Барселона Роналдиньоро интихоб кард. 32 миллиону 250 000 евро. ин қадар сум дар он вақтҳо беҳад суми калон метофтанд барои футбола, аммо Барса хато накард ки Роналдиньоро харид. соли 2004 Роналдиньо Барселонаро чемпиони Испания кард, худаш соҳиби туби тиллоӣ шид. бозиҳои ӯро дида тамоми кӯдакҳои рӯи дунё дар кӯчаҳо футбол бозӣ карда хичона Роналдиньо меномиданд. мӯйҳои дарозу чеҳраи пурнуру дриблинги нотакрории бозингар ҳамаро ошиқи бозиёш карданд.
ҳатто бозингарони дастаи рақиб ӯра нағз медиданд, ҳурмат мекарданд, барое ки рақобати ӯ танҳо дар майдони футбол буда. Ҳатто амуҷадам Роналдиньо доим механдид. Якумин бозингари Барселонае ки мухлисони Реал ай дастаи ҳайратшон ай ҷошон хеста қарсакш задагиянд, и Роналдиньо буд. Соли 2005 баъди 2 гол ба дарвозаи Реал Мадрид вақте Роналдиньоро сармураббии даста иваз мекард, ҳамаи мухлисони майдони Сантьяго Бернабеу аз ҷошон хестанд, то ки қоил шиданшона дар бозингари дастаи душмани ҳашадишон нишон битанд. ҳамон мавсими 2005-2006 Роналдиньо ҳамроҳи Барселона дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб баромад. ӯра беҳтарин бозингари Лигаи Чемпионҳо ва беҳтарин бозингари ҷоми Испанӣ номиданд. ҳамон мавсим Роналдиньо дар ҷом 26 гол зад. Тамоми дунё дар бораи ӯ гап мезад. Роналдиньо агар фаъолияти варзишиша сахт меқапид, мумкин шоҳи футбол ҳамонро мегуфтанд, аммо хуни бразиливу кайфкуниву духтарбозиёш ай бисёр чӣ ақиб партофтанаш. Оста-оста ҷарроҳиёш бисёр шиданд. рӯз ба рӯз дар машқот дер мекард, аммо ҳамихелам вақте ба майдон мебиромад, афсунгариша давом медоду даҳани ҳамаро воз мекард. Миллион одамои давраи моро пурсида бироӣ, мефаҳмӣ ки ним зиёдша Роналдиньо ошиқи футбол кардагиай. Аммо солҳои 2007-2008 барои Роналдиньо охирон солош дар Барселона буданд. Дастада бозингарои нав пайдо шидану Роналдиньора Милан таги чашм карда 21 миллион еврода харидориш кард. Афсонаи Роналдиньо дар Барселона ба охир расид. Афсус. Дар Милан Роналдиньо аз сабаби рақами 10 банд буданаш рақами 80 интихоб кард. Миланда Роналдиньо оста-оста пешина бозиёша ба ёд оварду. Соли 2009 мукофоти бутсаи тиллоӣ ҳамчун беҳтарин бозингари ай 29 сола боло доданаш. Роналдиньо бисёр миннатдории хича дар Милан барои фурсати айнав зинда шиданаш баён мекард. Соли 2010 дар бозии зидди Сиена 3 гол зада, дар як бозии зидди Ювентус 2 гол зада Милана ғолиби ҳамон бозиё карду мавсими равонда 18 паси голӣ дод. Милан чемпиони Италия шид. ҳамон сол Милан ҳамроҳи Барселона бозии рафиқона гузаронданд ва дар уҷа бозингари Барселона Карлес Пуёл пеши Роналдиньо омада ӯра пеши дастаи пешинаш бурду. Роналдиньо ба либосои Милан ҳамроҳи бозингарои Барса сурат гирифт. ҳамон сония майдоне ки 95 000 мухлис қарор доштанд, номи Роналдиньора дод мезаданд. беҳтарин кор ай тарафи Барселона ки Роналдиньора беҳад хирсанд карданд. соли 2011 Милан сармураббии дастара алиш карду Массимилиано Аллегриро монд. Афсус, тарзи бозии даста ки ай хатти дифоъ сар мешид ба Роналдиньо писанд наомад ва бозиш сустар шид. Сармураббии даста доим мегуфт ки Роналдиньо хича намояндаи даста ҳис намекунад ва ҳамун соли 2011 бозингар тарки Милан карду ба Фламенго гузариш кард. Фламенгода Роналдиньо мухлисони Бразилии хича шод мекарду барои роҳати ҷони худаш бозӣ мекард. соли 2012 ӯ ба Атлетико Минейро гузашту ҳамроҳи Атлетико Минейро орзуи деринаи хича амалӣ кард. орзуш чемпион шидан дар ҷоми Либертадорес буд. Ногуфта намонад ки ҷоми Либертадорес байни дастаҳои қитъаи Амрико мегзарад, яъне Лигаи Чемпионҳои қитъаи Амрико. соли 2017-2018 афсунгар Роналдиньо, шахсе ки моро ошиқи футбол кард, баъди бисёр дастаҳои қитъаи Амрикоро алиш карданаш эълони тарки футбол кард. Афсус, сад афсус ки бисёриё аз бозии инчунин бозингар бехабаранд. беҳтарин афсунгар дар таърихи футболи ҷаҳонӣ Роналдо де Ассис Морейра, яъне ки афсунгар Роналдиньо. ба ҳамин барномаи мо ба охир расид бародаро. агар дар бораи чунин варзишгаро бисёртар маълумот гирифтан хоҳед, дар ҳамин канали Gol TG обуна шавед. раҳмати калон барои диққаттон. то барномаҳои нав.